дар самти пешгирии зӯроварӣ нисбати кӯдакон дар ҷумҳурии Кореяи Зиёд ба анҷом ёфта истоданд. Албатта мақомоти ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсонан дар ҳамбастагӣ бо комиссияи ҳифзи ҳуқуқи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дигар сохторҳои давлатӣ ва ғайридавлатӣ дар ин самт корҳои зиёд анҷом дода. Аз ҷумла соли гузашта имсол чандин чорабиниҳо якҷоя гузаронида шуд дар муассисаи иҷрои ҷазо, дар дигар муассисае ки дар он ҷо кӯдакон тарбия меёбанд. Аз ҷумла муассисаи тарбиявии ноболиғон аст ки дар он ҷо шахсоне ки даст ба ҷиноят мезананд онҳо дар он ҷо нигоҳ дошта мешаванд. Гӯем ки бевосита дар он ҷо зӯроварӣ истифода мешавад. Албатта ин хел нест, аммо проблемое ҳастанд ки нисбати тарбияи онҳо, нисбати ба ҷамъият бозгардондани онҳо ки онҳо дигар даст ба ҷиноят назананд. Ин дар ин ҷо албатта корҳои зиёд ҳамчунин аз мақомоти мо фаъолияти махсус як шӯъбаи мо ки шӯъбаи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак ном дорад. Дар ин ҷо корҳои мо ҳамаҷониба бурда истодаем ва дар ҳамкорӣ бевосита бо роҳбарияти сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ ки ба ин масъалаҳо машғуланд, ба воситаи вазорати маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон, комиссияи ҳифзи ҳуқуқи кӯдак корҳои зиёд анҷом дода мешаванд. Дар масъалаҳои қонуни маориф баъзе пешниҳодҳо ҳастанд дар бораи умуман пешгирии зӯроварӣ дар мактабҳои ҳамагонӣ пеш аз ҳама дар ин ҷо пешниҳодҳо аст. Аз ҷумла дар қонун дар бораи ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсонан дар масъалаҳои умуман ҳамаҷониба кору фаъолият кардан дар масъалаи тарбияи насли нав, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои кӯдакон аст ки дар ин ҷо ҳам баъзе пешниҳодҳо шуда истоданд. Ҳамчунин дар ҷумҳурӣ барномаи ҳукуматӣ амалӣ шуда дар масъалаи адлияи ноболиғон ки ин барнома амалӣ шуда истода. Албатта бо натиҷаи яъне дар амалӣ шудани дар ин барнома ва натиҷаи пешниҳодҳое ки мешаванд оид ба иҷроиши ин барнома албатта ман фикр мекунам ки баъзе тағйирот илова ба қонунгузори амалкунанда ворид карда мешавад.